салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашда мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. газ 53 аст бародаро, састани хубаш. На ходвай ҷошро заводӣ мешавад бародаро, ҳамаш 100% кор мекунад. мотор 75. сӯзишвориш дизел бародаро, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. наша 30,000 сомон мегӯяд. хайдори аниқ боша бо муомила дорад. марҳамат бародароне ки хайдори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. дуте аста ки бародаро пурсидагӣ буданд. солаш 97, сӯзишвории гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро 10 сол шид, як бародар дар як дастқа дигашта истода. мотор, коробка ходовиш 100%, задагӣ пусудагӣ надорад. на ходове бародаро 4 диска баллони нав дорад. срочно сум дар кора фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри ҳисор. наша 27000 сомон мегӯяд. бо камтар савдо ҳам дорад. марҳамат бародарони мошинхар, рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти пурратарро дастрас кунед. даево ласети аст бародаро, солаш 2005, сӯзишвории гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин гази бензин кор мекунад бародаро. мотор, коробка ходовиш 100%, задагӣ пусудагӣ надорад. бародар россия меояд. срочно сум дар кора фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. наша 27000 сомон мегӯяд. хайдори аниқ боша бо савдо мешавад. касоне ки хайдори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти аниқтарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин навбати бародаро ВАЗ 2107, солаш 2002, сӯзишвориш газ, кузов седан, объем 06, коробкаш механик, ҳолаташ миёна. мошин бародаро чӣ хеле ки наварда мебинед, состоянияш ҳам хеле камтар мақсад кор дорад. ба ҳамин хотир бо нархи арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. наша 6000 сомон мегӯяд. бо камтар савдо дорад. марҳамат бародарони мошинхар, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед ва дастгириро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. ВАЗ 2110, солаш 2004, сӯзишвории гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро тозаҳай, на ходов, мотор, коробка ходовои соз, торпедаи бародаро приора задагиай, моторшам 100%, кам расходай, дуд намекунад, масла намехӯрад. қарор дорад дар ноҳияи Вусе. наша 17000 сомон мегӯяд бародаро. бо мошинхари аниқ боша биё пеш мегӯям мошина бина.
махсуса савдо мекунем назди мошинда. Маромад бародари мошинхар бораи маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Дигар мошини мо бошад бародаро Hyundai Starex ҳастад ки камитар дар пристагӣ бидан. Соли 2000 бародаро сӯзишвориш газ, мошин 10 нафара, кузов универсалный, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Мошин бародаро мотор, коробка, задни мосташ, вагон задагӣ нав, бе ягон расходи камомадия бародар. Фақат мешини ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе нарша 36 000 сомон мега. Хайдори анин бошад бо савдо мешавад. Маромад бародари мошинхар бораи маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шумо роҳои мошин, хона, замин, квартир чизе бораи фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарои канал меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.